ба шуъбаи вазорати корҳои дохилаи дуи ноҳияи сино бо ариза марди панҷоҳсолаи сокини ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст ки моҳи декабри соли 2023 дар кӯчаи махсуми шаҳри душанбе марди с5 ва с6солаи сокинони ноҳияи темурмалек ва шаҳри душанбе борои фиреб ба бовариаш даромада аз ӯ дар масоҳати д56 метр мураббаъ кафелро ба маблағи с5аз сомунӣ нарх гузорӣ карда гирифта то ҳол маблағашро барнагардониданд оид ба ин ҳодиса тафтишот идома дорад ба шӯъбаи вазорати корои дохилаи ноҳияи хӯросон бо ариза зани панҷояксолаи сокини ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст ки сиу марти соли дуаубч шахсони номаълум бо рои пинҳонӣ ба хонаи истиқоматиаш даромада аз он ҷо як ада телефони мобилии табғаи самсунг ва либосҳои писарашро дусдида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд зарари расонашуда 7300 سالمونی را تشکیل میدید. در نتیجه گزاراندن چورابینی و اپراتیوی جستجوی از جانب کرماندان ملیسی جوان بی ساله ساکن امین نویه همچون در صادر نمودن جنایت دوزدی دستگیر کرده شد از روی حادثه مذکور تفتیشاتی دامه دارد